додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур рӯзи 7 июл даъвои ду бародари донишмандро қонеъ кард ва қарори додгоҳ ба манфиати бародарон содир шуд. ду бародари кормандони собиқи пажӯҳишгоҳи геология, сохтумони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмология аз қарори раҳбарияти он пажӯҳишгоҳ ба додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур шикоят бурда буданд. онҳо иддао карданд, ки раҳбарияти пажӯҳишгоҳ бесабаб пас аз 5 соли таҳсил ва такмили ихтисос дар Чин ва бозгашт ба ватан онҳоро ба ҷои корашон барқарор накардааст. асосан мо мехостем ки ба ҷои кор барқарор шавад даъвогар Аминов Ҷавҳар. музди маоше ки бояд аз ҳамон вақти муроҷиаташ ба ӯ пардохт мешуд пардохт карда шавад ва як қисмати дигари даъво ин буд ки ба даъвогар Аминов Ҷавҳар ҷуброни зарари маънавӣ пардохт карда шавад аз ҳисоби масъулини институт. додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур бар асоси қарори содир кардааш масъулини пажӯҳишгоҳи геологияро муваззаф кардааст, ки даъвогар Ҷавҳар Аминовро ба ҷои кораш барқарор карда маоши яксола ва ҷуброни зарари маънавӣ дар ҳаҷми 2000 сомонӣ пардохт намояд. даъвогар дар додгоҳ ҷуброни зарари маънавӣ дар ҳаҷми 40 000 сомонӣ хоста буд. маҳз ҳамин барқарор шудани адолати судӣ буд ки на танҳо ба худи даъвогар Аминов Ҷавҳар, балки ба ҳамаи ҷавонон, ба ҳамаи олимони ҷавон имкон медиҳад ки дар оянда дар сурати поймол гаштани ҳуқуқҳояшон ба мақомоти дахлдор аз он ҷумла ба суд муроҷиат кунанд. аммо ҷавобгар масъулони пажӯҳишгоҳи геология, сохтумони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмология аз ин ҳукми додгоҳ розӣ нестанд ва мегӯянд барои иҷрои ҳукми додгоҳ онҳо бояд ба чанд қонуншиканӣ даст зананд. ба қавли онҳо дипломҳои дар Чин таҳсил кардаашон аз сӯи комиссияи аттестатсионии назди раиси ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ нашудааст. Надорам, ягон чиз надорам. ва ёмон рафтан хитоба қалбакӣ хондан, қоғозҳои овардан ки вай қоғоз ҳеҷ кас признавать накард. Оҷа мо комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дорем. аз соли 2016 ягон каш нарафтааст. масъулони пажӯҳишгоҳи геология, сохтумони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмология мегӯянд аз ин ҳукми додгоҳ ба зинаҳои болоӣ шикоят мебаранд. додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур 2 ҳафта қабл айни ҳамин даъвои бародари дигар Ҷамшед Аминовро дар баробари масъулони пажӯҳишгоҳи геология ва зилзилашиносӣ қонеъ накарда буд. он замон ҳукми додгоҳ ба пуштибонӣ аз масъулони пажӯҳишгоҳ содир шуда буд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.